агар падари шеъри форсӣ рӯдакӣ бошад, пас модари шеъри форсӣ кист? Агар хоҳед ки зиёда аз 1000 сол номи шумо монад, ба эҷодкорӣ машғул шавед. Чунки аз Робиаи Балхӣ то замони мо 7 ғазал, 4 дубайтӣ ва 2 фардбайт боқӣ мондааст. соли таваллуд ва соли вафоташ маълум нест. Тақрибан дар асри 10 зиндагӣ кардааст ва ҳамзамони Абу Абдуллоҳи Рӯдакист. Ба гуфтаи Рӯдакӣ бо ӯ шинос буд, ӯро зани ба фарҳангу босавод меҳисобид. Муҳаммади Аффӣ дар Лубобулалбобаш дар бораи Робиаи Балхӣ мегӯяд ки духтари Кааб гарчанде зан бошад ҳам фарҳангаш аз фарҳанги баъзе мардон баландтар буд. ҳам устоди шеъри арабӣ ва ҳам устоди шеъри форсӣ буд. шояд аз Робиаи Балхӣ то замони мо маълумоти кам омада расидааст, чунки занро дар мақоми шоирӣ мардон на он қадар писанд медоштанд. дар бораи зиндагии Робиаи Балхӣ маълумот хело кам аст. Танҳо якчанд ҳикояҳо, гуфтаҳо ва шояд афсонаҳо то замони мо омада расиданд. дар бораи ӯ Аттори Нишопурӣ чунин навистааст: вақте ки байтҳои ӯро мехонӣ, хаёлан дар байтҳояш шаҳди лабҳояшро гузоштааст. Робиаи Балхӣ асосан дар бораи ишқу ошиқӣ байтҳо менавистааст. падараш Мири Балх буд. вақте ки падараш аз дунё гузашт, бародараш Ҳорис фаҳмид ки ӯ бо Бектош ном як турк бачае ки ғуломи бародараш буд ошиқ шудааст. Ҳорис намехост ки номашу шаъну шарафаш паст шавад. Дастони ӯро бурид, ба ҳамоми гарм партофт ва ҳамин гуна Робиаи Балхӣ аз дунё гузашт. пеш аз маргаш Робиаи Балхӣ бо хуни дастонаш байти ошиқӣ навишт: ҳаргиз рӯзе ба банда парвод набуд, ва андешаи ин бедили шайдод набуд. хӯрдем зи ту хуну нахӯрди ғами мо, дар пои ту мурдему сари мот набуд.